таваҷҷӯҳ. Санаи 14 феврал соати 11 нахустин реп-консерти гурӯҳи Rest Production. Ралик Рӯзма дар азобам ба ғам шодам, шав бехобам, бода бар масти шаробам, бо ҳамон ният да ёдам. Китоби дардум аяна китоби хаёлҳо, китобе ки сайфҳош гум мешавад шаби сиёҳ. Шарманда ёи пешина ки ҷошид феъли канада, ёд кадаме беақлакам, ёд кадама хандада. Навик MC. Rest pro Navik MC. Салом алек ба ҳама, салом касе буд интизор, салом ба пишти экрани телефон, компют, телевизор. Победил Navik MC Rest. Мастер Азия. Ты ҳаёти ма, ты манӯи зиндагим, ты дардино тамомум, бета ҳаётам қин дамаждаги нагори марам турам. Баха лирика, махонам лирика, гирика, дарду дудата гирика. Роби концерт Дон Жуан. рӯзи ошиқонро бо шунидани репҳои ошиқона ва бо дидани реперони дӯст дошта хубу хотирмон гузаронидан мехоҳед? Пас марҳамат ба Кохи Лоҳутӣ. Телефон барои иртибот 502 0003 89 901 22 23 29. чиптаҳоро метавонед аз касаи Кохи Лоҳутӣ дастрас намоед. омаданатонро бесаброна интизорем.